расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Шон Бреди бо рекорди 15.1 ва Келвин Гастеллон бо рекорди 18.8 рӯзи 2 декабр дар турнири UFC Fight Night. Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Висенте Люке бо рекорди 22.9 ва Иен Гери бо рекорди 13.0 рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Граунд Доусон оиди рақиби дар пеш истодаи худ Боби Грин фикрашро баён кард. барои ман рейтинг ягон маъно надорад. ман дар ин муҳориба барои дар рейтинг ба боло рафтан ё ин ки барои ба поён рафтан намеҷангум. ман танҳо муҳориба гузаронидан мехоҳам. ана барои чӣ ман ба ин муҳориба мебарам. ислам Махаҷев баъди шикаст додани Боби Грин соҳиби муҳорибаи унвонӣ шуд. барои ҳамин дар ин намуди варзиш ҳама кора шуданаш мумкин аст. Боби Грин ҷангвари сахт пуртаҷриба ва хеле хатарнок аст. ва агар ки ман аз рӯи нақшаи худ наҷангум, агар ки ман ӯро эҳтиром накунам ва ман ӯро ҳамчун рақиб ҷиддӣ қабул накунам, пас ӯ маро ба нокаути вазнин равон карда метавонад, ки баъд маро довар бедор мекунад, гуфтааст Доусон. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Граунд Доусон ва Боби Грин аллакай рӯзи 7 октябр баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night хоҳад шуд. дӯстон, дар ҳақиқат вазни сабуки UFC аз ҳама вазни конкурентӣ аст. дирӯз турнири UFC Fight Night баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду ҷангори вазни сабук Физиев ва Гамро ҷангиданд. акнун рӯзи 7 октябр муҳорибаи асосии боз як турнири дигар ду ҷангори вазни сабуки UFC Доусон ва Грин мешавад ва боз рӯзи 21 октябр муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни Оливера ва Махачев мешавад, ки муҳорибаи асосии турнири UFC 294 хоҳад шуд. барои ҳамин аллакай тӯли чанд сол аст ки вазни сабуки UFC аз ҳама вазни конкурентӣ ба ҳисоб меравад ва аз ҳама зиёд ситораҳои UFC маҳз дар вазни сабук баромад мекунанд. аз ҳамин ҷо гуфта мешавад ки чемпион шудан дар вазни сабук хеле душвор аст ва танҳо дар вазни сабук дида мешавад ки довталабон 10, 11 ва 12 ғалабаҳои пайдарҳам доранд. шаби гузашта ҷангвари бебоғ ва ситораи UFC Ҳамзат Чимаев оиди чемпиони вазни худ Шон Стрикланд фикрҳояшро баён кард. шон доимо тамринҳои вазнин мегузаронад, доимо дар зал қарор дорад ва акнун ӯ дар даст камарбанд дорад. ӯ дастаи хуб дорад, мураббии хуб. ман ба зали онҳо рафта будум ва дар он ҷо бо Шон тамрин карда будем. Стрикланд ин камарбандро сазовор аст, чунки ӯ хеле фаъол буд ва бо ҳама касонеро ки ба ӯ медоданд меҷангид. ҳозир ман бояд Пауло Костаро шикаст диҳам. ана баъди ӯ барои ман фарқ надорад ки бо кӣ ҷангидан дар кор, бо Адесаня, бо Стрикланд ё ки бо ягон каси дигар. мо барои соҳиби камарбанд шудан меравем. Стрикланд, ман ба сари ту омада истодам, гуфтааст Чимаев. бояд қайд кард ки дар ҳақиқат Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд якҷоя тамрин карда буданд ва ғолиби муҳорибаи Ҳамзат зидди Коста рақиби навбатии Шон шуда метавонад. оиди ин чиз президенти UFC Дана Вайт гуфта буд. барои ҳамин рӯзи 21 октябрро интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ҳамчунин Ҳамзат Чимаев хабар дод ки акнун ӯ дастаи Аҳмадро муаррифӣ мекунад ва ҳам кишвари Муттаҳидаи Арабҳоро. ва дӯстон, аллакай дар саҳифаи расмии UFC дида мешавад ки дар зери номи Ҳамзат парчами ин кишвар аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.